Салом алейкум, подписчико. Иначе хеле ки шумо хоҳиш карде. Мо бомадем боло. Токи ҳамаи деҳаи сабзи харфа ба навор гирем. Шумо тамошо кунед. Марҳамат намизлиёчаи мо барои шумо. ин деҳаи зебоманзари сабзихар. Вегаи шидагия намози аср. ҳаво камтар авра. афтоб мебуд бозор мешид. ҳамаи ҷо хушрӯ рӯшан диёр мебуд. ин деҳаи зебоманзари сабзихар. ҳамаи дарахтҳо гул кардан. севон ноку ҳамаи чӣ гул карагия. подписчикои мо хоҳиш кардан ки ин снимат кунед. мумкин ки ин деҳаи зеборо ёд кардагӣ бошад. мо боло набромадем, то болои ҷаҳфара набромадем. хай созаи меқашам. қишлоқ пашти ҳамаш диёра. я 3-4 хона мемонад, ав пасти кӯҳо диёр намеёд. майна молу пода хамидагай мардам айпай ҷамъ гарди молу пода. ин дарёчаи шӯри мо дарё шуда истааст. ин хараки ҳусейн айддара айнобати пода хамидааст. хуна омаде суда. инаи боғи акаи қиёмдина. акаи қиёмдина дар пеши говоноши, дар пеши оғонаш. اینجا اکای ادیبی قطعی اصلی یعنی مولوش اومدن چطور کردن خونه رفته ایستادن. این زمینه جوشکردگی که میبینی همه کارتوشکا، همه کارتوشکا شنیده است. مثلا مردم وزمین فرمودگی که بشنیم کارتوشکا هم بسیار مثلا. خیلی подписчикои азиз ҳамаата худованд нигаҳдор бошад, дар паноҳи худо бошед.
лайк муне ки подписаться кунед, лайк муне видеоҳои дигар ай даст натӣ. ягон ҷои дигар хоҳишид марҳамат. сухан нест имкон мекунем мепартоем. тамошо кунем.